ассалому алайкум. Пеши видеоимро тамошо кардан хостум хотиррасонатон кунам ки спонсори канали мо як сай ва нафаре ки варзиша хуб мефаҳмед ва дӯст медорен силкаша дар комментария закрепид мекунам. Будорен ба промокоди Афанди лайф регистрация кунед ва якум дебастон метавонед то 8000 сомона бонус бигиред. Коми бозӣ ҳам намекунад. Барои пешрафти канали мо дуроед рӯи силка я фир бигарден бо буроед. тамошо кунед видеора, лайк ва подписатсия раётон набуроред. хайр. ҷасаде ки дар ҳамин ҷо ҳаст ба зани гумшудаи шумо хеле монандӣ дорад. барои ҳамин шуморо даъват кардем ки ҳамин ҷасад зани шумо ҳаст ё не. Кубок шоинаш? Не. Иҷа набояд, не. Иҷа чӣ хатогӣ шудагай? Наход. Не. ҳамдардиамро қабул кунед. маълум аст ки занатонро бисёри ба дӯст медоштаед чи? Не, вообще. Не? агар не чӣ ба гиря доред? охи ин зани ман нест. зани ма дар ки ҷое боша ҳолиам зиндай намурдай. бояд ба ҷӯи ман вақтиш расидае ки ту зан бигирӣ. ҳам ту хитато қояс намекунӣ, ҳам ма да амра меша ки қатъи бозор харид куним рава. ҳам корои хонаро ёр наметия. ту медонӣ ай ҳама зани мефаҳмидагӣ дар ҳамин дунё хитие. медонӣ ҳамин ту дарди дили мара гуфтӣ. ту ҷо медонисти ки мадам мефора. ман як сол шид ҳамин чиза мегӯм бугум яки бо мегӯм ки занҳо эҳсосот доранд, рашк доранд, яке хафа мешӣ, зиқ мешӣ, намефората. ҳамин гапа дар дилам қабидум. ина худат ба забони ҳол гуфти. ман рости гап як сол шид дорум ятая музардак дорум. ҳам хушрӯакаки чашмош хавтакай чия оли хостгорӣ мерем. ҳамин рӯза пагаи хостгорӣ мерем. на ки илтимос аввал да нагӯ ки ту зани мефаҳмӣ бад мегиша. додарҷон зангр мезанам. ози зангр мезанам. чӣ? бати чӣ гуфтӣ? мама بادشاهیم لبلبی دریا گذشت با قطار عروس سایه جا گذشت اوه کرد و ناله کرد اوه کرد. ягон бор задагӣ? воҳ ин задани ман дар силфам дахола дора. эдеуна уколи пенсилина мегӯм. ягон бор задагӣ набошӣ пробаш кунем. не дина кадагӣ будам укола. дина када будам. тамом агане. эдеуна қариб хита мекиштӣ. ма тура пурсидум. гуфтум задагӣ? ту гуфтӣ ки ҳо дина зада будум. оҳо хе дина зада будам. ҳамун динара мама хешида будам. No.